салом ба тамоми тамошогорони шабакаи оламӣ. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Сидиқ. Дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо ва шумо зиёда аз 7 мошини фурӯшӣ мебошад. Барои ҳамин то охир наворро тамошо кунед. Навор кӯтоҳ мешавад. Дӯстони азиз, мо кӯшиш мекунем ки мошинҳои ояндаро мошинҳои арзон ва бештар пешкаш шумо гардонем. барои ҳамин аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш дар навор лайкзорӣ кунед ва моро дастгирӣ кунед. суханро дароз намекунем. баъд як рекламаки кӯтоҳ наворро давом медиҳем. рафтем. дар 1xbet бонус рафтаисай. агар шумо шотона аз 500 то 7000 рубла пур бикунед, дар ҷое ки промокод мебинед бо ҳарфҳои калони англисӣ олам нависед, ба шумо аз 500 то 7000 рубла бонустон медиҳанд. инак дӯстони азиз, пешкаш шумо Mercedes S Classic воқеъ аст дар хуҷҷанаби мотораш 2.3 мебошад. соли 2004 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробкаш автомат. гузашт седан рангаш чигунагӣ DC серебристаи коробкаш автомат. ҳолати мошин хубай. Американкаи мотор, компресс, коробка автомат, типтроник, кондитсионер, тонировка, монитор, камера, лифт, сиденье, люк, автоматический подъем задней штори, дискои нав, газ, таблетка, климат контрол. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 44000 сомонӣ. бо савдо мешавад бо рубли русӣ гардонем 298000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. дӯстон, пеш аз маърифӣ кардани мошин мехостам ба шумо бигӯям ки ин меҳнатҳое ки мо мекунем арзанда як лайки шумо нест, вале эҳтиромона аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки лайкзорӣ кунед ва наворро дар шабакаҳои интернетӣ паҳн кунед. Mercedes-Benz S Classic воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. абиёи мотораш 1.8 соли 1997 истеҳсол шудааст. приводи шкафо мебошад. нави сӯзишвориш газ ва бензин. гузашт седан мебошад. рангаш серебрист. коробкаш механика. ҳолати мошин хуб аст. срочно фурӯхта мешавад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо рубли русӣ гардонем 237000 рублӣ мешавад. савдо мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дастгирро фаромӯш накунед дӯстон. инак дӯстони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. боз як Mercedes дигар бо ранги сиёҳ. Mercedes-Benz S Classic воқеъ аст дар шаҳри Қурғон-Тепа. абиёи мотораш 1.8 соли 1998 истеҳсол шудааст. приводи мошин бошад. дучархи қафояш мечархад. нави сӯзишвориш газ ва бензин. гузашт седан рангаш чигунагӣ гуфтем сиёҳ мебошад. коробкаш механика. ҳолати мошин хубай. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 68000 сомонӣ. бо рубли русӣ гардонем 460000 рублӣ мешавад. состояние мошин бениҳоят хуб аст. дӯстони азиз, мо танҳо мошинҳои хуб ва нархҳои дастрасро пешкаш шумо мекунем. ин мошин боз арзон мешавад. барои ҳамин ҳатман занг занед. дӯстон, танҳо беҳуда занг назанед. инак тамошогорони шабакаи оламӣ, пешкаш шумо ваз 2107 чигунае ки бародаро бисёртар хоҳиш карда буданд марҳамат бо шинои саюзник. воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. абиёи мотораш 1.6 соли 2001 истеҳсол шудааст. приводаш қафо мебошад. нави сӯзишвориш танҳо бензине. гузашт седана рангаш кабути сабстовай. коробкаш механика. ҳолати мошин хубай. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ. бо рубли русӣ гардонем 81000 рублӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. дӯстони азиз, савдо танҳо дар болои капоти мошин мешавад. барои ҳамин беҳуда занг назанед. бо телефон нарх кардан намешавад, гуфт соҳиби мошин. инак дӯстон, мегзарем ба мошини навбатӣ. ваз 2106 тюнинг кардагӣ мебошад. воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. абиёи мотораш 1.6 соли 1993 истеҳсол шудааст. приводаш қафо мебошад. дучархи қафояш мечархад. нави сӯзишвориш бошад бензини холия. гузашт седан рангаш сафед. коробкаш механик. ҳолати мошин бениҳоят хубай. мошин срочно фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ. бо рубли русӣ гардонем 101000 рублӣ мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. срочно сум дар кора. барои нархаш бо чақчақ мекунем. илтимос просто так занг назанед. савдо дар болои капоти мошин мешавад, гуфт соҳиби мошин. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ҳатман занг занед. марҳамат бародарое ки портер хоста будед. бо хоҳиши шумо грузовик Hyundai Porter воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. соли 2001 истеҳсол шудааст. приводаш қафо мебошад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ. бо рубли русӣ гардонем 271000 рублӣ мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мошини 100% навремонт кардагӣ бо Opel Caravan алиш мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед.
марҳамат дӯстони азиз, пешкаши мо BMW сеюм серия воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. тюнинг кардагӣ мебошад ба аломи престижни, ҳама ҷош қоидавия. аби мотораш 2.5 мебошад, соли 2003 истеҳсол шудааст. приводи мошин бошад қафо. мошин воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. нави сӯзишвориш газ ва бензин. кузаш седан мебошад, рангаш сурх мебошад, чӣ гуна ки DC. коробкаш механика, ҳолати мошин бениҳоят хуб аст. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. бо рубли русӣ гардонем 305000 рубли мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. мошин савдо мешавад дар болои капоташ. бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳоиро тавсия медиҳам. эпидемия паста барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки кӯдакдор намешаванд фоизи спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. яке аз доруҳои гиҳоии дигар инфренг мебошад. барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан, тез корашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. мумиё бо тумин барои дарди устухон, барои ба қувват кардани устухон, руда, меъда, бемориҳои шуш, сулфа, аллергия. хелба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон. ҳамчунин ҳадиси паёмбар аст ки ба саддард даво мебошад. сенол барои кирми руда ва ҷигар. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин доруҳои гиҳоӣ дастрас кунед, бо рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед. ҳамчунин бо тариқи почта ба тамоми гӯшаи ҷаҳон ба шумо мерасонанд. дӯстони азиз, бо ҳамин навори мо бо шумо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охир навори моро ҳамроҳӣ кардед. як ҷаҳон ташаккур. ҳатман дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед ки то аз видеороликҳои нав бехабар намонед. хай ҳаматон дӯстон, сарбаландӣ, хонаободӣ, тани сеҳати имони мустаҳкам ба ҳар яке шумо хоҳонам.